Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои крамуда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастанд Nissan Altima, Opel Zafira D, Opel Vectra бо нархи арзон, Opel Sedan, Opel Caravan, сечкаи объёмни ва простой, ҳастай Lada Priora, Toyota Camry D бо нархи арзон ва Toyota Corolla дӯстони азиз ва BMW дӯстони азиз, BMW 500 бо нархи арзон ва дигар навъ маркаҳои мошин рӯй кардагак ки бо нархҳои арзон. Обшим ҳар гуна марка ҳастак ки бо нархҳои арзон. ва барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим. Мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Курси имза 115 сомони наворасарбаги маҳрамат рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения границы Акай Бегру. Шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. Агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. Мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз рест доранд. Мошинашон Wi-Fi, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна хитоби рафта меорем. Мошинашон чанд намуда ки метавонен мошинаша интихоб кунед ки ҳар рӯз рест доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. Дута рақама, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳардашта имо WhatsApp дорам. Маромад дӯстон азиз, компания Акай Бегро ба шумо тавсия метавонед занг занед. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Nissan Altima аст. Баъдон ки Nissan Altima соли бори 6 2002 сол аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотораш 2 литра, коробкаш автомат аст. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин кондитсионер, электропакет, мақшад хеле светои серебристи мошинча соза, фақат ки камтар ҳамин моторшо мегад я нав масаки мотор када накура мегад, моторш мегад расходаш зури то 5000 меша мегад, ҳамира мегад минус мекунем. Мошин дисковой фасон, баллонои ҳолати корӣ, хеле светои серебристи, краскаш навад дӯстон азиз, салон тоза ке. Нархи мошина мегад 33000 мегем, бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. ва дӯстон азиз, вариантҳои алишам аст. Ба ягон мошинои майда ки мақсад ки мошинои Opel Caravan ё ки ягон мошинои асраҷи Caravan ё ки мақсад ки Sedan кати ягон мошини ки сабуктар боша. Ҳамин мошино кати мақсад ки алиш беша мошин бардон азиз барои падаршон мегирифтан ягон мошини хеле сабуктар боша мега соҳибаш. Ай мошинча зур ҳамин пули моторша мақсад ки расходша мега мегзарем моторша обшим як айсар кардан накура мега бо хубай. мошин хай чотка мегад, рақамои Россия WhatsApp дора, кадоми то ки мехарем ки вариантҳои алиш дорем, маромад вариантотона пешниҳод ки соҳи мошин дар Москва, мошин дар хона мегад дар Данғара. 33000 ами расходча пуша бо мақсад ки мегзарам. Маромад дигар маълумоти пураша аз рақами поимда гирем. Мегзарем ба дев мошини фурӯшӣ. Opel Zafira D аст. Баъдон ки вагона як дастгаштагаи мошин тоза. соли бори 6 2007 сол сӯзишфурӯш бензини холӣ, моториш 6 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошина мегад ай Polsha мегад оварда мегад вагон мегад як даст гаштагаи мошина. ай сабабе ки мега ҳеҷ канест ҳайк намега ва хотири мефурӯшем мошина соҳибаш дар Москва, мошини худаш дар Тоҷикистон аст. хоб баллонои мошин пачкаи яксола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. ҳолати мошин беҳтарин 100%, мошин такси гаштагӣ нест, хадавои кадагӣ дӯстони азиз, ҳамаи намуд наворота, задни камера ҳама чӣ дорад. ай сабабе ки мегад мошина ҳеҷ кар нест ки ҳайк кана ба ҳам хотири мега мефурӯшем. нархи мошин 85000 сомони, кондитсионери мултирул опшн ҳамаи намуд наворота дорад. мошин тоза мақсад ки хмол мегад ай Polsha овардем. мошин нозада ва бе такси гаштагӣ нест мегад соҳибаш. нархи мошина мега 85 та мегем, бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. хоб прамои рақамои соҳибшон, рақамои Вавилон, дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. мошинча мега тоза мега омада бинен. мошин мега тоза дар хонаи худшон дар Россия. маромад ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидам, прамои рақамои Россия WhatsApp дорам, маромад занг занед.
дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шад, дар ватсапи имои мо роӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. BMW 5 серияси ҳастаи бадрон ки BMW пятёрка соли 2006 сол, 34 бензини холӣ. Объем мотораш 2.5 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд мотораш 100%, коробка мегӯяд асос, кондитсионер ях, 4 та баллон мегӯяд нав, 4 диска. Инам хеле светои сафеди хеле пудраранга чи хеле дӯстони азиз бо маълумотша мегирен. нархи мошина мегӯяд 66 та мегӯяд, намедонам ки чанд қа арзон мекардаиша нагуфтиянд. нархи мошин 66 та, мошин дар шаҳри Душанбе, рақамошон мегафон. Кадометон ки агар харидори аниқ бошен, маромад занг занед. Фақат мега илтимос харидори аниқ беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед. маромад занг занед харидоро. ва дӯстони азиз, шумо дам агар аз кадом маркаи мошин лозима, мақсад ки кадом мошине ки мехарен, дар комментария мо нависед. агар ки мо ёфтем, дар видеои оянда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо ба хотири меҳнати мо я лайкро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. аз шумо хоҳиш ки силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok ва дигар сайтҳо ҳамин силкаи навори моро падилшаш кунед. барои азиз дават кардан котелники бели дача мегӯянд. ҷара котелники ина кора бинед. ها اتحاد اینا خورا بینه برادر اینا همه بارو جمع میکنن هم برادر و همه ایقافای کار مون اینا با گراج تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم استاد بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارو رو بینه برادر. این یگام جای ویش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه، لبای بچه‌ها لبای. اینا سلام علیکم، اینا برادرای تاجیکی من. السلام علیکم. بس زندگی کار خوب باشه. زندگی کار باشه. زنده باشه. سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیران تمام. زنده باشه. اینا برادرها رقمشون میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیره بور میکنن، روی میکنن با وطن. اینا سربلند خانواده باشه. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Toyota Corolla D. соли 2006 сол, 34 газ бензин, мотори 8 литра, коробка автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин соза хай ягон мумкин мелчовка мумкин кор дошта бошад. нархи мошин 60000 сомонӣ аст ва қарор дорад дар ноҳияи вахш. ака чанд қа арзон мекунанд намекунанд, мумкин нархи ахирон шай иша нагуфтиянд. 60000 хай дискаҳои инам хеле маладёжни баллон шулати кори свети сафед. инам хеле мақсади Corolla ранги дубайст тофтисай. нархи мошин 60000 мумкин кор дошта бошад. рақамои тисели соҳибшон кадоме шумо агар харидори аниқ ки бошед, маромад дигар маълумотошо аз рақамошон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class Padron сечка. соли 2016 ҳастае ки 34 газ бензин, объем мотораш мегӯяд 2 литра мегӯяд. мумкин ки мотори объем намуда бошанд, барои ки мотори 94 бисёрш 1.8 дӯстони азиз, мумкин мотори объем намуда бошад, ё ки маълумотша мумкин соҳибаш хато наиста бошад мода. мотораш мегӯяд 2 литра, коробкаш автомата, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд гази Евро 4 дорад. сидилниҳош мегӯяд лифта, кондитсионер мегӯяд дорад. дӯстони азиз, хадаҳоишам мегӯяд созаи светои вишнаи олучаги светае. нархи мошина мегӯяд 36 та мегӯяд соҳибаш бо камтар муомила мешавад ва мошина ин ҳол қарор дорад. шаҳри Душанбеда. мотораш хай дуду боша, мошинае ки расходаш бисёртарак астае. хоб рақамошо дар поёни видео аст. кадомиш буда ки мақсад маъқулае ки мехарем, метавонед маълумотои пурра ва аниша аз рақамо гиред. маромад мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A. соли 2006 34 газ бензин, мотори 6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, фақат расходаш ҳамае ки як краска мекунед. мошин дигар соза диска балонсоз, фақат як краска. вариантҳои алишам мега дорад. нархи мошин 12000 сомон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Роғунда. дӯстони азиз, 12000 сомон рақамош аст Вавилон. вариантҳои алиши боша маромад пешкаш кунед ва сумаки 12000 бо ягон сумша мегзаранд, як краскаш мекунед.
ҳай мошинча дига соза мекард марамат дига маълумоти пурра аниқ аз рақамҳои поён буда. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови седан соли 1696 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай состоянии зур нест, як состоянии средня, калпак ба номи средний 96 сол номерош танасид уже мошин полни айқат бирвардагай номери нав мегирен хай мошин ҳолати техникӣ дар мегад ак на зур на безе миёна. нархи мошина мега 28 мегем не ки нашуд арзон кардаша ягон чи гуфтагӣ нест, мумкин ахирон боша, мумкин арзон шавад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Гипразем дар ки душанбе Гипраземда нархи мошин 28 мумкин арзон мекунад, намедонам рақамошо мегафон. илтимосатон азиз беҳуда мегад занг назанед, фақат харидори аниқ мегад тамос гирад. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузови караван состоянии миёна ҳолати корӣ. соли 1694 сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор мега стандарт нав документ кардагӣ дорад, чихолош хай простой. обши мошин мега ҳолати хуби техникӣ дар нархи мошина мега 17000 мегем бу камтар муомила мешавад. ва мошин айни ҳол қарор дорад шаҳри бухта дар ноҳияи Сарбанд ки шаҳраки Левакани ҳозира ноҳияи Сарбанди пешина. нархи мошин 17000 бо хай қати хичон бу муомила мекунен. рақамошо мегафон аст. мошина ки чи расход дора надора иша нагуфтян. мошин мега мотор стандарт документ дорад сон азиз, балонш ҳолати корӣ ва дискаош простой аст. яъне хеле светои асфальтни свет не ки лакош сухтагӣ аст. мақсад ки агар краска кунем во зурай. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида марамат занг занед. дӯстон азиз, шумо дам агар ягон мошини фурӯшӣ хона замин барои реклама кардан боша марамат рӯй кунед, мо фурӯшта реклама мекунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 соли 2007 сол сӯзишвориш бензини холӣ моторош 2.5 литр коробка автомат мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай кондитсионер электропакет чирои навордҳои ҳамин солҳои 2007 дорад. мақсад ки салоншам хеле мақсад тозаакай диска пискарим хеле светои сиёҳ. нархи мошин 79000 бо савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон азиз, аз шумо хоҳиш астае ки фақат мега одамони харидори аниқ ради интерес мега нороҳат накунед. нархи мошин 79000 сомони аст. агар харидори аниқ боша мега омада мошина аз пеш бинен муомила мешавад. рақамҳои тисели мегафони соҳибшона фақат харидори аниқ занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ваз приёр аст бадро ки нархи ахироншай сроша дига арзон намешавад. соли 2010 сол сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мекард экономича дӯстон азиз, мошинча мекард мақсад ки ягон харошидагӣ хари сарапи надорад. мошини мошин дӯстон азиз, мошин мақсад нархаш мега 29000 сомон аст. дӯстон азиз, бисёр мегад арзон намешавад, мумкин ягон сум арзон кунанд. вариантҳои алишӣ намешавад то қад суми холива. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон аст мегафон, кадомитон мехарем бештар маълумотша аз рақамошон гирен. ягон реклама боша марамат рӯй кунед реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои